дар наворҳои видео аз солҳои 80-уми қарни гузашта раҳпаймоии коргарони бандари шаҳри Гдански Полшаи Олаҳистонро метавон дид, ки рӯи китфҳояшон Лех Валенсаро бардоштаанд. Баъди тахминан 10 сол ин иттифоқи касабаки Солидарност ё худ ҳамраӣ ном дошт, ҳукумати коммунистии ин кишварро бартараф кард. рӯзи панҷшанбе пажӯҳишгоҳи хотираи миллии Полша барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел собиқ президенти ин кишвар Лех Валенсаро ба ҳамкорӣ бо ниҳодҳои амниятии режими коммунистӣ муттаҳам кард. Лукаш Каминский, раиси ин пажӯҳишгоҳ, мегӯяд, дар хонаи собиқ вазири умури дохилии Полша дар шаҳри Варшава санадҳое ёфт шудаанд, ки ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунанд. дар парвандаи шахсӣ мактубе ёфт шудааст, ки дар он Лех Валенса ба ҳамкорӣ бо ниҳодҳои амниятӣ мувофиқат карда зери имзояш навиштааст: Лех Валенса Болик. дар ин лифофа иборат аз 279 саҳифа, ҳамчунин забонхатҳои гирифтани пул аз ҷониби Болик ва хулосаи мулоқотҳо бо афсарони амниятӣ ҳифз шудаанд. ба қавли ҳамин манбаъ, тамоми санадҳо дар байни солҳои 1970-1976 ҷамъоварӣ шудаанд. ин санадҳоро ба рӯзноманигорон нишон надоданд. пажӯҳишгоҳи хотираи миллӣ бо раҳбарии ҳизби муҳофизакори ҳуқуқ ва адолат Ярослав Качинский равобити наздик дорад. Ярослав Качинский ва бародари шодравонаш президенти собиқи Полша Лех Качинский доимо Валенсаро танқид мекарданд, вале ӯ ҳамоно сиёсатмадори маҳбуби мардум боқӣ мемонад. соли 2000 Валенсаро ба ҳамкорӣ бо режими коммунистӣ айбдор карда буданд, вале додгоҳ ӯро сафед кард, зеро санадҳоро дар соли 1983 ҳукумати коммунистӣ сохта буд, то ки Валенса аз ҷоизаи сулҳи Нобел маҳрум шавад.